салом алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи мо Файзобоҷон бародаро. дар ин занамори мо фармоиши мебел бародаро сиёнка мекунем. тамошо кунед. ина шоҳро бародаро, ина шоҳро, ина мойка, ин бозори Мискинобод бародаро. ҳамин касоне ки дидагӣ бошад даҳандари бозори ина. ина тамошо кунед чӣ намуд мебеле ки дар кортун боша, ҳастаи закас мекунед, хучон мебаранд, установка мекунанд бародаро. ина тамошо кунед. аксия шидагиай ба нархи арзон. бо миёяи номи канали мо муроҷиат мекунед. чизе ки боша ин чизе дар навор мебинед бародаро, ҳамаи мира аксия кардаги ака. тамоми ин намуд барои арӯс, тӯй, барои тӯй, шикаф, сандуқ, гарнитур, ҳама чӣ ҳаст. кухни гарнитурам буда. ина туркӣ бо фасон чанд намудая. ина бародаро ҳама чӣ ҳаст. инами чанд сма ина мебел чанд сма? мебел 600-ай ҳозир аксия шидаги 300 сомон кам мешавад. доставка установка кард. ина бо мумкин бо бихама бо биё агарай пеш биё аксия мебарен сабират. ҳамаша инами чизе боша арзон аксия шидаги бародаро. хай пул дар кушда чи дар кушда аксия шикада ҳама чи ҳаста. ина сиёнкора тамошо кунед. ина бародаро чизе ки дар кора ҳаста. худоха аксияи беҳтаринаш када. миёй инҷа бе ягон мушкили тӯй дошта бошӣ, тӯйта барои тӯйта арзон мехари мегирӣ мерай. говора сандуқ ҳама намуд чӣ ҳаста. ина чизои мебелои детски ина дедискишам ҳаста. аксия ина пуштуда. ё ина ина тамошо кунед. аксия кишид хто муфаҳме ки значит арзонш мекунад. арзон мешавад. доставка установка хати ҳамаш қоидави калибел. тамошо кунед. хай меоем Мискинобод, бозори Мискинобод, мебели фаровон. онҷа меина номерои акаро мевонам дар рӯи экран. боз занг мезане чӣ нофаҳмӣ ҳаста худиш мепурсед.